5 сол дар Германия зиндагӣ мекунам. Хеле случая якум бор дидам. Дина соати 5 бега хонаи ма дарам звонок мешава. Ма дари падеза ҳуй мекунам ки 3 этаж бубуроян. Мебуроя у 3 этаж, ма дари хона ма ҳуй мекунам. Дар пеши дар мон наистам. Мебинам ки як мардак либосои курьери пӯшидагие ки ай фирмаи DHL. Ма вая мепурсам, мегум пакет омадай. Мара мега ки падар модар дар хонаи. Ва хел кард ки ма кӯдакам. Багаштам гуфтам ки не маем иҷо калон. Метавонед ки дар дасти ма битен. Багашт сини ман нигоҳ кард, гуфт ки бояд платит кунӣ, баъд ма пакета метиҳам. Гаштам нигоҳ кардам, ай чӣ фирмае ки ма бояд платит кунам? Ма ягон заказе ки мекунам, ма онлайн ҷошта платит мекунам. И тим боле ки мара гуфт ки 30 евро платит кун, и қариби 300 сомон зиёд мешава. Ма гаштам синаш нигоҳ кардам, чӣ хали 30 евро гуфтам, и чӣ хали посилка будае ки и қарак ай дадастат 30 евро гуфтам. Айгиҷо омадай посилка? Ма айгиҷо заказ кардам хали. تو заказ кадай намедонӣ? Эма вақт надорам, агар ту натиҳа ма мерам. Як намуд синам дод зад, мардаки калон буд тим боле. Не ки як намуд ларзам гирифтеса, мегум ки неодам амура мара нишон те рӯи коробкара бибинем ай чӣ фирмае. Ма фирмара занг бизанам буфаҳмам ки барои чӣ ма 30 евро месупорам. Чизе ки ма заказ мекунам бесплатно доставка қабул мекунам. Вай ма да дод зада гап зад, ма баланд гап задам ки тарс ма нафаҳма кани. Ма тарсиста будам бадрон да хона худ тоқа вақте ки як мардаки бегуна буд сини хали дод мезана. Вообще не норма яй. Тим боле дар Германия, барои ки дар Германия ҳама хандида қатид гап мезана. Якум бор хали одами агрессива дидам, тарсидам. Ба вақте гуфтам ки ай кие, ай кадом фирмае? Ты наметонӣ заказ шухтам? Хали дод задеста. Гуфтам ки ма онлайн платит мекунам. Агар пулша наспорӣ ма мерам, короче ма вақт надорам. Гуфта хали дави то якум этажа ку ими секунда да якум этаж расид. Мардаки калон. Ма ҳайрон то сара хоб рафтагӣ нестам. Шавҳарам дам шав нақл кардам. Шавҳарам ҳайрон гуфтан ки рав филиалшон пурс ки кие курьер. И конечно айболо жалоб зан гуфтам. Ма вақте ки рафтам ҳамун филиалшон, вақте ки ма нақл кардам, ҳамун ҷа коргарошон гуфтан ки и мошенниство, и да бовар накун, касе ки тодаги дартам мебия мега ма да пул тетам хали кардагӣ ё ки занг мезанан ки мо да сум гузарон, и хали корая накунен. Ҳама чи онлайн мешава. Максимум мо шумо да коғаз рой мекунем, шумо филиал омада платит мекунен. Максимум ки ай дига давлато мега агар бор бия ҳамеа мега и случай слишком каман мега дар Германия, барои ки пешаки бора додан платит мекунан. Ма ҳайрон шидам. Гуфтам ки наход дар Германия и случай боша. Конечно барои шумо видео кардестам ки шумо огоҳ бошен, шумо эҳтиёт кунед. Ма конечно хатогӣ накардам, худо ба шукр ма пул надодам и мара натонист. Не ки то ҳозир ма да як хел смс рой кардестан, силка рой кардестан, и мара гуфтан ки дрини силка надоро ки картаи банкта нол мекунанд. Барои мо ягон силка да просто так надороем. Мешава ҳолате ки нафаҳмида силка кати медрои, мегиран картата нол мекунанд, ишо бо қарздорот мекунанд, ба намедонам чӣ коро мекунанд. Ки и кори мошенникӣ будай.